салом мухлисони футбол, шумо дар канали футбародаронед. ҷаҳони ахбори варзиши оиди муноқишаи байни Месси ва Пике бисёр хабарҳо навишта буданд. Чӣ сабаби ҷанги онҳо шуд? ҳардуи онҳо Пике ва Месси аз хурдӣ дар Барса буданд. Онҳо академияи дастаро хатм карда якҷор чандин сол шарафи дастаро ҳимоя мекарданд. ҷомҳоро ба даст оварда буданд ва якдигарро ҳимоя мекарданд. Чӣ мушкилӣ пеш омад? биёед бо як калима гӯем. пул. бале, ҳама гап сари пул аст. хабарҳо буданд ки Пике аз барои пул мехостааст ки Месси аз Барса биравад. аллакай шуру шавқи рақобатҳои чемпионатҳои аврупоӣ тези тун шуда истодаанд. На ҳама топ-дастаҳо мавсимро бо барор оғоз карданд. аз хизматрасониҳои шарики мо 1x истифода баред ва тамошои бозиҳоро ҷолибу диданӣ созед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 бо промокоди TouchFood. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. хуб, Месси ва Пике шумораи зиёди бозиҳоро бо ҳам гузаронинданд. онҳо мисли усағонҳои ҳайати асосии даста буданд ки тамоми ҷоизаҳои имконпазирро ба даст оварданд. онҳо якҷо буданд ва Пике борҳо пушти ҷуръаашро мегирифт. агар ягон нофаҳмӣ мешуд, зуд бо ҳам забон як мекарданд. ҷанг дар вақти тамрин ҳамааш оддӣ, баъди анҷом фаромӯш мешуд. агар ягон хабари бад дар бораашон нашр мешуд, ҳардуяшон ғамгин мешуданд. соли 2017 байни оилаи Пике ва Месси муносибатҳо бад шудан гирифтанд. дар тӯи Месси ва Антонелла гап буд ки Пике иштирок намекунад. сабабаш он буд ки зани Месси бо Шакира он қадар хуб набуданд. расонаҳои испанӣ навишта буданд ки Антонелла ва Шакира бо ҳам муноқиша карданд ки сабабаш дӯсти наздик будани Антонелла ба собиқ дӯстдухтари Пике Нурия Томас будааст. ба фикрам Пике ягон кори шубҳанок карда буд ки Шакира чашм аз ӯ намеканду назораташ мекард. хулоса онҳо ба қароре омаданд ки Шакира ба тӯй намераваду Пике ба аксҳо намоён намешавад. вале чизе пинҳон намемонад. маълум шуд ки ҳардуяшон он рӯз дар хонаи Месси буданд. боз хабарҳо зиёд шуданду навиштанд ки агар Шакира бо Антонелла муноқиша намедошт, онҳо ба маросим намерафтанд. вақте ки Лио тарки даста кард, Пике дар саҳифаи худ пости аҷибе кард. ҳеҷ чиз мисли қаблӣ намешавад. на Камп Nou, на шаҳри Барселона дигар хуб нестанд. баъди гузаштани 20 сол ту дигар формаи Барсаро намепӯшӣ. ҳақиқат баъзе вақт сангин аст, навиштааст Пике. ба назар чунин буд ки гӯё Пике сахт ғамгин шуда буд. вале кӣ медонад, шояд ҳамаш дурӯғ буд. чӣ мушкилоте Месси ба Пике оварда метавонад? мо ба ақидаҳои рӯзноманигорон назар мекунем. маълумоти ҳайратовар аз ҷониби El País нашр шуда буд ки гӯё Пике тарафдори он будааст ки Месси аз даста биравад. тибқи хабари манбаъ, Пике бо президенти даста Жуан Лапорта гап зада маслиҳат додааст ки бо Месси қарордод набандед. дар газета ҳатто суҳбати махфии онҳо нашр шуда буд. бе Месси мушкилии иқтисодии мо ҳал мешавад. ба фикрам вазъи он вақтаи даста бисёр ногувор буд. Месси бо даста бо сабаби маоши паст ва мушкилии иқтисодии Барса аввал шартнома набаст. Лео баъдан розӣ шуд ки бепул бозӣ кунад, вале ин гуна шартнома дар қонунҳои Ла Лига қайд карда нашудааст. дар охир бошад Лео хонаи худро ройгон тарк кард. ҳамаи ҷаҳон аз ин рӯйдод мегуфтанду менавиштанд. дар як барномаи телевизионии испанӣ Луис Канут қайд кард ки вазъ байни ду дӯсти наздик беҳад бад шуда буд. Месси аз ҷуръааш хафа шуда рафт. Пике нахоста буд ки маошашро кам кунаду ба Месси имкони боқӣ мондан диҳад, дар ҳоле ки Алба ва Бускетс ин корро карданд. бисёриҳо мегӯянд ки баъди рафтан Месси Пикеро чашми дидан надорад. баъди гузариш ба ПСЖ муносибаташон тамоман канда шуд. фаромӯш намекунем ки Лео Пикеро ба хӯроки шом пеш аз рафтанаш даъват карда буд. онҷо танҳо дӯстони наздикаш буданд ки Пике низ иштирок карда буд. Бускетс ва Алба низ ҳузур доштанд. онҳо нафароне буданд ки бо Месси бештари вақташонро мегузаронданд. бозингарон бо оилаашон буданд ки як компания калон шуда хайрухуш карданд. муносибати Месси ва Пике айни ҳол чӣ гуна аст? онҳо бо ҳам ягон бор вохӯрданд? Месси боре қайд карда буд ки бо дӯстонам суҳбат мекунам, вале номи Пикеро ба забон нагирифт. ана аз ин ҷо маълум мешавад ки байни онҳо муносибатҳо хело сард шудааст. шумо чӣ фикр доред? оё ягон сабаби дигар ҳам ҳаст ки мо хабар надошта бошем? дар комментария нависеду ақидаатонро нашр кунед. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед. хайр дӯстон.